бетанаффус бо Зарнигори Рустам. бори дигар ба ҳамаи шумо салому дуруд мегӯем. ина қисмати дуюми барномаи бетанаффус аз радио ҳамсаду мавҷи 94.4 FM дар пешниҳоди банда Зарнигори Рустам тақдими шумост. бори дигар ман ба ҳамаи он нафароне ки моро тариқи саҳифаи Instagram ҳамсаду тамошо мекунед ва ҳамаи он нафароне ки баъди як вақти муайян дар саҳифаи YouTube тамошо хоҳед кард дар ҳамсаду FM ба ҳамаи шумо салому дуруд мегӯям. пеш аз ҳама сиҳати комил, саодати рӯзгор таманно дорам. азизони дил, чун мо қаблан ба шумо хабар дода будем дар саҳифаи иҷтимоӣ ки чун анъана як шом пеш аллакай огоҳ мекунем, имрӯз мо дар доираи барномаи бетанаффус меҳмон дорем яке аз ҳунарманди ҷавон ва хушсадои тоҷик Билол Ғафурӣ, ки айни замон танҳо не, балки бо як ҳайати калон, бо як дастаи ҳамкорони худ дар студияи радиои ҳамсаду қарор доранд, ба ин ҷо қадам ранҷа намуданд. ман шуморо пеш аз ҳама ба студия хушомадед мегӯям. ташаккури зиёд. аввало салому дуруди худро ба кулли шунавандагони радиои ҳамсаду мерасонам. ташаккури зиёд пай азиз ба даъвати шумо. зинда бошед. хуб Билол, айни замон ман мехостам шумо маърифӣ намоед ҳар он нафаре ки дар студия ин ҷо қарор доранд ба ҳамроҳии шумо омаданд. марҳамат. ин кас амакҷони ман ҳастанд, амакҷони Анвар, ки ҳамагон аллакай мешиносанд. бо ҳамроҳи ман як састафи мусиқӣ кардаем, тӯи маъракаҳо якҷоя ҳастем ва ман хостам ки бо ман дар ҳамин студияи ҳамсаду якҷоя бошед. ва ин кас аз паси парда нишастаҳо падарам аст нишастааст. дар ин ҷо боз ҳам акай Дилшодҷон, Эҳсонҷон, писари Шодрамон, акай Баҳромҷон, мо як дастаи оилавӣ омадаем. беҳтарин, зинда бошед. беҳуда намегӯянд оила як гӯем як қисми хурди ҷомеа ҳаст ки муттаҳидӣ дар он дида мешавад дар ҳар кор ва мо имрӯз шудем ки шумо нафаронеро имрӯз дар ин соҳа ки бисёр соҳаи мушкил аст, махсусан оиларо дар бари худ доред ки дастгирӣ мекунанд. Анвар Ғафурӣ, шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. умуман хурсандем имрӯз ҷани ман Билолҷон дар раҳи мусиқӣ аст, дар раҳи кори эҷодиёте аст. Баҳромҷонам намемонад ки мисол ҳама сурудҳое ки Баҳромҷон чизе ки нахоста буд, нахонда буд, нахостане нахонда буд, ҳамон чизое ки дар архиви худаш дост Билолҷон такрор карда, зинда карда истодааст. миннатдорам аз шумо барои даъвататон. зинда бошед. мо шодем ки шумо низ имрӯз ҳамроҳи мо ҳастед. мегӯянд ки фарзанди падар ҳама ба якдигар шабеҳ доранд. гӯё чунин эҳсос мешавад ки дар ҳақиқат мо дар студия гӯё шодравон ҳунарманди маҳбуб шинохтаи тоҷик Баҳром Ғафуриро мебинем. хушомадед бори дигар. хуб Билол, инак ҳамин ба соҳаи санъат омадани шумо ин чӣ буд? ин орзуи кӯдакии шумо буд? шояд аз кӯдакӣ ягон ҳунармандро медидед, ҳавас мекардед, ба санъаташ, ба эҷодиёташ таваҷҷӯҳ буд ё орзуи кӯдакии шумо тамоман дигар чиз буд? рости гап, ман ки худ дар оилаи санъаткор ба дунё омадам, ин чиз акай мегӯям ки хун ба хун мегузарад. худат намедонӣ. рости гап, дигар чӣ орзу мекардам, боз як рӯз пас дигар чӣ орзу мекардам, баъдан шодравон амакҷони Баҳром, рости гап як рӯз як гитараро гирифтаму ба хона барои ҷуркунӣ рафтам наздаш. гитара гирифти гуфта ҳам қадар хурсанд шуд ки ту ҳофиз мешӣ. гуфт ай спас. ҳамроҳи ман мегардим, ман асбоби гитара якум аккорда ба ман нишон дод. амакҷон ман садо надорам, ман наметавонам. не ту ҳофиз мешӣ, значит ҳофиз мешӣ. ҳамун хурдсолӣ баъдан ҳамун меҳр, ҳамун гапҳои ҳамун чӣ мегам мотиватсия мегам ба ҳамун гапҳо ман як энергия додам. рости гап ба ман ҳамин роҳ ба яне ки рафтам. чанд сола будед он вақт? хато накунам 14 сола ё 15 сола будам. ҳозир чанд муддат мешавад ки шумо дар саҳнаи ҳунар қарор доред? тӯли аз хурдсолӣ аз ҳамсин 14 солагӣ 15 солагӣ чӣ қадар мешавад? аллакай ба 24 қадам мондем. лек вақте ки раҳмати акай Баҳромҷон зинда буданд, мо ягон хел рости гап майли суруд баровардан ба мухлисон надоштам. ягон майли ки ман худам ҳофизи танҳо бошам, ин хел дар ман набуд. барояш ки ҳамроҳи ӯ ягон тӯи маърака якҷоя мерафтем бо амакҷоно. вообще як дунёи дигар буд. ҳамун кайфият ба ман зиёдтӣ буд ки ман
бо ҳамроҳи онҳо меравам. ҳамин кифоя буд. ба ман кифоя буд. Неким тақдир насиб дигар хе будааст. Вафо накард. Баъдан зиндагӣ чӣ хе мегӯям ба қавли 190 градус дигар тағйир ёфт. ва чизе ки тақдир да ҳаст ҳамихе рафта истодаем. Худоро шукр айсиф. беҳтарин. инҷо дар саҳифаи телеграм як нафар савол пешниҳод карданд. мегӯянд ки Билол ба тӯй ба нархи чанд сомонӣ мераванд. чунки оғози суҳбати мо аз ин чиз сар шуд, яъне ки гуфтед ҳамроҳи ана ҳамин амака мераванд ба тӯй. чӣ қадар аст умуман чӣ хел аст дар ҳамин масъала? мешавад масалан тӯйҳое ки шумо ройгон ҳам рафтед, хизмат кардед, ё ки як нархи муқаррарӣ ҳаст ки шумо бояд онро нигоҳ доред? бале мешавад. бисёртар хай одамоне ҳастанд ки мисол надоранд шароите ки мисол мухлис ҳастанд, бо бисёрашон мухлиси раҳматӣ ҳастанд, занг мезананд мо ҳамин қадар раҳматӣ орзу мекардем ки дар тӯй бошад, мисол мо ҳозир ин қадар имконият надорем. некем акӯи ҳунар аст, бояд якчи ба қавли қадрдонӣ шавад. некем боз кӯшиш мекунем ки агар дастамон расад хизмат кунем. меҳнат аст албатта ин ҳам. ва якумин шояд барои шумо тӯе ки гузарондед ҳамчун ҳунарманд бароятон ҳаяҷонпазир буд? бале бале рости гап як тӯй буд. чӣ ҳамон вақт аз хотирам намеравад. он вақт раҳмати якай Баҳромҷон зинда буданд. дар ҳамон маҳалла тӯй буд. баъдан ман рафтам, ман бояд ҳамонҷа хонам. хурд чӣ хелад ман бояд ҳамонҷа хонам. рафтам флешкарта буд, задам омехед. баъдан чӣ фикр буд дар дилатон дар саратон? аз ҳама тарафа ҳаяҷон ҳуҷум кардагӣ ба ман, ки ман бояд худамро дар байни мардум нишон диҳам. баъдан хонда истода будам ки ман хабар надоштам ки дар он тӯй бо акай Баҳромҷон табрикот меояд. як тарс буд, як чихеле буд ки баъдан вақте ки хонда истода будам аз дар ҳам хизидам, одам байни одамо дидам акай Баҳромҷон хати раҳмати акай Баҳромҷон хеле дукаса даромадааст. ман гаштам ҷош дастов кардам. барои чӣ? не дигар тарс буд, чун чихеле буд ки баъдан стоп кардам, истодам. аки Баҳром омад, баъдан гуфт чӣ бай хеле кадиам, шарманда кади, чӣ бай истоди? гуфтам шумо омадем, ман дигар хонда натонистам. яъне дар тӯям ҳамҷоя баромад кардед? бале ҳаст ягон хотираи хуш, шояд ягон гуфторҳояшон ки ба шумо ҳамчун як панд дар зиндагитон доим дар хотир доред? акнун ҳар як лаҳзае ки бо он буданд, яъне ки ҳамихе набудам акҷон як ба инҳо бисёртар дар куҷое ки медидем ба инҳо вай медод. гуфта рӯзо ки дух медоданд, рӯҳбаланд мекарданд. ҳар як кораш мотиватсия мекард. мисол як намегуфт ки ҷои калон аст, тӯи калон аст, намегуфту мегирифт микрофон дим овоз ту мехонӣ, дасти ҳамин бача ёш медод. ина яъне ки мотиватсия медод. бале ту метавонӣ, яъне ана барои ҳамин феъли бисёр хуб дошт Баҳромҷон ки чӣ мегӯянд ғараз дар дилаш вообще хеле гапҳо набуд. гарчанде ки дар санъат ҳозир ба ҳама маълум аст ки ҳамин чӣ хеле некем дар ин кас ман надида будам то ҳол дар ягон сарояндае ки нисбати ягон сароянда мисол ягон ғараз дошта бошад, балки кӯшиш мекард ки дигар сарояндаҳоро кӯмак кунад, суратҳои худро ба чандин сарояндагон тақдим кардааст ки муваффақ шуданд. баъдан ба ман мегуфтам биё ман ба ту як суруд кунам, биё ба ту як суруд кунам, ту бихун. рости гап ман хеле насиб набудааст. хуб, агар тасаввур кунед, агар дар оилаи оддӣ ба дунё меомадед, кӣ мешудед? бисёр ҳунармандон ки мо суҳбат доштем, бисёришон мегӯянд ки масалан ман ҳавонавард мешудам ё ки ман ягон табиб мешудам. шумо чӣ? намедонистам. агар ки вақтам нашуд ба фикрам ба шумо ки дар ин бора фикр кунед? не, фикр бар вақт сар кардед сарояндро? бале фикр накардам ки агар сароянда намешудам кӣ мешудам, инро фикр накардам. барои пешбурди зиндагӣ дар замони ҳоли ҳозир ки рақобат, гӯем рақобати солим ҳам дар санъат боло рафта истодааст аз ҷиҳати касбӣ. танҳо бо ана ҳамин ҳунар пеш бурдани зиндагӣ ки гуфтан мумкин шумо таҷриба доред, албатта таҷрибаи кофӣ нест, кифоягӣ мекунад ё боз ягон кори иловагӣ ҳам доред?
рости гап аз ҳар тарафа ба ман кӯмак мекунанд хешо Дастгирӣ пайвандонам мекунанд. падару модарам амакоям гарчанде ки кифоям накард дар ягон сароянда ин маблағҳо кифоягӣ намекунад барои бале ҳамеша кам бале барои ки бисёр ҳам заҳмати бисёр аст ҳам маблағе ки медиҳанд ки бояд бошад кифоягӣ намекунад ҳатман бояд ягон кори дига бояд бошад лекин шукронаи худо ки дар бари ман хешои пайвандом аст ки дастгирӣ мекунад. Хуб, бале бале ин муҳим аст дастгирӣ махсусан ва умуман дар соҳаи санъат гуфтед ки чӣ хел аст ба ҳама маълум аз ҳамин соҳа шумо доред дӯст бародаре ки дар ҳақиқат шумо ҳамчун дӯсти ҷонӣ эътироф мекунед дар ягон ҳолати мушкил бемамоният бефикр кардан занг мезанед ҳам суҳбат мешавед ин гуна дӯстон доред дар ин соҳа ҳамин чиз вуҷуд дорад ба фикри шумо ё ки не агар ҳозир небикунам ин дар эфир мебарад дӯстои ман мебинад ама душман мешаванд душман мешаванд лекин дар асос дӯст ин падару модар аст ёру бародар аст хешу пайвандон аст фикр мекунам дӯстӣ дар ин замона ҳастанд дӯстои бовафо ҳастанд лекин ба фикрам ки бисёр кам аст дар саҳифаи инстаграмии шумо ман як чизро мушоҳида намудам композе яъне композитор оҳангсоз дард шудааст композитор ин оҳангсоз аст то имрӯз дар эҷодиёти шумо ҳаст таронае ки махсусан худи шумо офаридагӣ бошед яъне аз эҷоди худи шумо бошад оҳангро худатон сохта бошед ҳаст ҳамин хел тарона бале ним зиёди сурудҳоямро ман худам менависам худам эҷод мекунам беҳтарин бале ана ин барои ман навгони аст биёед барои ҳамаи он нафароне ки моро гӯш карда истоданд ва ҳам тамошо карда истоданд як тарона як 4 мисра дар шакли зинда сароед чун инҷо бо мусиқӣ бо як тайёрии махсус омадаед ки ин боиси хушҳолист ин аз масъулияти баланди ҳунарманд далолат медиҳад мо аз ин хеле шодем билол агар омода бошед маромад агар аз шумо пурсем суруди нав хонем ё ки суруде ки худам эҷод кардам ба ҳамагон маълум аст суруди фарҳаноз чӣ кадоме ки ба шумо ҳамон таронае ки ба ҳамагон маълум аст аз оҳанги худи шумост майли ба гитара марҳамат 4 мисра мехонем инак барои шумо дар шакли зинда менавозад ва ҳам месарояд Билол Ғафурӣ азизи маниву кам кам дилозорӣ табиби маниву худакат беморӣ манам девонаи чашми хумора куҷоӣ вой куҷоӣ ёр ёр ёри ман дилбару дилдори ман шабу ману ёди ман вой фараноз ёр ёр ёри ман дилбару дилдори ман шабу ману ёди ман вой фараноз ёр фараноз зинда бошед садоятон хаста набошад Билол анакнун як савол дар худи ҳаминҷо ба миён меояд барои чи нигинане мафтунане хазарнигорне фараҳноз чӣ ба шумо монда будед ки савола надода будед ман намедонистам рости гап рости гап фараҳноз фикр мекунам акҷо номи хушрӯ аст ана дигар духтар ҳозир душман шуданд шумо ба хабар доред не аллакай мо лекин дар оиламон фараҳноз доред яъне фараҳноз ки ҳастанд дар оилаи шумо дар оилаи мо фараҳноз аст ҷиянам аст духтари хоҳарам фараҳноз дорад баъд чизе ки дар ин сурат мувофиқ меғалтад рости гап ҷудо намекунем ҳам қофия меғалтад мисол ба суруд дуруст ки меғалтад ҳамуна мисол номгузорӣ мекунем ҷогузорӣ мекунем ҳамон номи касе ки бошад хеле фараҳноз зебост ку номи бале бале номи зебост ва ҳамин дар интихоби матн шумо ҳамҷоя ҳамкорӣ мекунед ё бо пешниҳоде ки аз ки маслиҳат мепурсед бале аввалан ман тайёр мекунам баъдан ба макҷонам мефиристам бо падарам аз инҳо яъне ки мепурсам инҳое ки иҷозат медиҳам баъдан бо чӣ хеле ки баҳромҷонам ҳам хебод раҳи сурудхонӣ раҳи ёфтани баромад як вақте суруд таваллуд шуданаш ҳамин хел мекард
аввал пешакӣ вай худаш шабу нимшаб намехел буд ки Баҳромҷон як истеъдод дошт шабу нимшаб мехест саат 1-2 шаб ҳам чизе ки дар сараш ки меомад ҳамуна мехест дар диктофон телефонаш ҳамуна сабт мекард ҳамин хел ла гуфта мехонду айнан ҳамин хел айнан ҳамин хел рафтиян ҳамун чӣ хеле ҳастанд мегӯянд ки тарафи ҳами баъд мусиқи мекунанд ла гуфта мехонанд ё ки ягон 4 мисра шеърӣ пайдо мекунанд ҳамонро рӯӣ мекунанд амакиҷон канемина гӯш кун чи гӯш мекунам хай нас хай хеле зебо хеле зур баъд ага амакиҷон пага мебиём пага гитара гирифта мебиём майли баъд мебиём камтар хонада мешинем таъмир мекунем мусиқӣ мекунем аз як чи пайдо мешавад бале барақат бачаҳои ба истудидан хуб мешаванд иншоалло Баҳромҷон ки таи 30 солҳо вай дар саҳна буд акин бачаҳо Билолҷон Ануш бачаи Баҳромҷон ино киёзиёшанд хай иншоалло худо пешкоршон кушода гардад инсони хубанд бачакҳои хубанд иншоалло мисли амакшон иншоалло хуб мешаванд касби падарро бо ифтихор ва арзанда пеш мебаранд иншоалло хуб Билол яъне ном ин тасодуфан буд интихоби тасодуфӣ ки ҳамқофия омад бале давом медиҳем азизони дил шумо метавонед суолҳои худро ба саҳифаи телеграм пешниҳод созед ва дар офаридани тарона ягон чиз ба шумо илҳом мебахшад баъзеҳо мегӯянд ки агар борон борад ба сари ман ҳар хел фикрҳои эҷодӣ мебиёяд ё баъзеҳо мегӯянд ки агар ман дар оромӣ баъзеҳо мегӯянд дар шаб дар танҳоӣ дар шумо чӣ бале ба фикрам дар ҳама эҷодкорҳо ҳамин хел аст оҳанг ногаҳон ба сари эҷодкор мебиёяд ту дар кадом ҳолате ҳастӣ нестӣ ҳастиё ки бояд ҳамро сабт карда ба худат гирӣ агар ба ту лозим бошад ё ки дар роҳ рафта истода як бисёр атмосфера ба қабл мегӯянд хушрӯ аст зебо аст бисёр як чиз аст илҳом мебахшад баъдан ту ман бисёртар асбоби гитара менавозам мегирам баъдан ба худам сабт мекунам баъдан аз байн 1 моҳ 2 моҳ мегузарад гӯш мекунам баъд мефаҳмам ки як чизе ки хушрӯ шудааст баъдан болои он кор мекунем баъд як чӣ мешавад кадом таронаи шумо ҳамин хел эҷод шудааст ҳамин таронаи Фарҳаҳноз буд ҳамин хел эҷод шудааст баъдан як сури дигар боз ҳар як суриде ки ман эҷод кардам баъд мавсими худаш будагда дар сари ман омада як вақти худро дошт шудааст ҳолате ки масалан як чиз фикр дар саратон омад ҳамон лаҳза агар шумо сабт накунед дигар гашта намеояд аз хотир мера бисёр шудааст хеле бисёр шудааст афсус мехӯред бале бисёр афсус мехӯрам гарчанде ки дар он ҷо бояд ҷое ки ҳаст сабт кардан намешавад баъдан дар фикрам гардондан мегирам меравам нав сабт мекунам ки уже аз хабарам баромадад ба танҳо барои худ эҷод мекунед ё ки ба дигар ҳунармандон ҳам пешниҳод кардаед оҳанг не бисёр дӯстом дар кадагӣ ҳастам ба як суруди дигар боз агар гӯш карда бошен суруди асалбону ай асалбону ҷону ҷигар беҳтарин тарона аст шеъри оҳанги ман аст ки як дӯстам бо номи Шорух ба ман хоҳиш кард ин суруда ман хонам баъдан онро ба он додам аслан ин барои худ эҷод карда будед бале ман ҳар як чизе мекунам барои худам эҷод мекунам тӯли 3 сол онро болои он ман кор карда будам лек ба дӯстам ҳадия кардам пушаймон нестед ин тарона анқадар машҳур шуд пушаймон намешавам чӣ хел пушаймон мешавам 3 сол кор кардед ба ҳар ҳол аз болояш хаяке дар насибаш будааст дар насибаш шудааст беҳтарин азизони дил идома медиҳем барномаро бо пешниҳоди як таронаи зебо аз Билол Ғафурӣ бо ном духтараки шаҳрӣ ва баъдан бо суҳбати мо давом меёбад мавҷи 94.4 FM ҳамсадоро пайгир бошед танаффус мустақиман аз мавҷи радио ҳамсадо 94.4 FM бо шумо ман Зарнигӯри Рустам ёдовар мешавам меҳмони имрӯз дар барнома ҳунарманди ҷавон хушсадои тоҷик Билол Ғафурӣ бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба студия ташаккур зиёд раҳмати калом зинда бошед хаста нашудед аз суҳбати мо не гарчанде ки хастакунанда буд не бисёр хушҳол шудем ба фикрам зинда бошед мо шодем аз ин ва духтараки шаҳрӣ мегӯянд ки ҳар як суруд ифодагари як қиссаи хурде аз зиндагӣ аст барои он ки ман фикр мекунам ҳар суруде ки офарида мешавад беёста ба зиндагӣ тааллуқ дорад камитар не духтараки шаҳрӣ чӣ хел ин суруд офарида шуд ва матн мазмун
ин суруд рости гап моли бастагор Файзали Умаров аст. Аҳа. Ба ман аввал ин сурудро фиристон. Ин суруд аввал духтараки духтари дарвозӣ буд. Аҳа. Духтари дарвозира авруш. Ба ман фикр кардам ки ҳамин ба номҳои ҳама минтақаи Тоҷикистон одамҳо суруд хондаанд. Мисол барои Данғара, барои Қирған, мисол барои ҳама ҷоз, барои духтари шаҳрӣ чаро нест ягон суруде ки духтари шаҳрӣ бигем. Ман нашунидам бисёр ҷода вая баъдан фикр кардам биё духтари ҳамира духтараки шаҳрӣ мекунем ки бо хубтар мешавад. Барш ки нест камтар аз ин хеле сурудӣ. Духтарои шаҳрӣ хурсанд шуданд ба фикрам. Бале. Бисёр наистанд. Бале. мегӯянд ки ҳар ҳунарманд ба худ хос, намедонам, ҳар инсон ба худ хос як дар зиндагӣ сиру асрори шахси худро дорад, вале ҳунармандон бештар кӯшиш мекунанд ба мардум, ба тамошобин, шунаванда чунин вонамуд кунанд ки озод ҳастанд, яъне ки оиладор нестанд ё ки бошанд ам агар пинҳон мекунанд. Хуб, хулас ин ҳам кори шахсии он нафарон аст. Ба ҳар ҳол ба фикри шумо ки видео наворҳо гузошта мондаед шумо дар саҳифаи иҷтимоӣ пас аз ҳамин навор ё ки пас аз оиладорӣ, умуман он чизҳо ба ҳаёти иҷодии шумо ягон таъсири худро расонид? Не, гарчанде ки аз ҳама ҷо закази тӯйҳо, фармоиши тӯйҳо кам нашуд? Не, гарчанде ки аз чанд тараф фишор буд, лекин худоро шукр ба зиндагии ман ягон зарба ё ки ягон халали худро расондагӣ нест. Фишор аз кадом тараф буд? Фишор шумо намехостед маҷбуран оиладор кардан чи? Не, дар ин не. Дар мавриде ки мисол дар зиндагии ман бисёр касо гапҳои ҳархела заданд, баъдан дар зиндагии шахси ман бо оилам ягон сабаб нараст ки мо мисол ягон дар байни худ ягон проблемаҳо бошад. ҳамхел зиндагӣ мисли мардум оддиёна зиндагӣ карда истем, худоро шукр, ягон проблема нест. беҳтарин, яъне ин ба касбу кори шумо ягон Не, ман медонам шумо чӣ мехостед, ман саволи шуморо ҷавоб додам. беҳтарин. Хуб, ба ҳар ҳол мо инҷо боз нигоҳ мекунем чӣ наистанд дар саҳифа. Мо интихобан саволҳоро пешниҳоди шумо мегардонем, чун зиёд ҳастанд. пеш аз саҳна баромадан шудааст дар ягон саҳнаи калон, хурд, пеш аз намедонам консерт, тӯй, ягон ҳолати ғайри чашм дошт ки шумо интизор набудед? ҳамин хел рӯй дод ки шояд барои шумо хандовар буд, шояд дардовар буд, намедонам, шудааст ҳамин хел ҳолат? Дар саҳна? Пеш аз дар саҳна, бале. Дар саҳна ростига акнун ҳама ҳолат шуданаш мумкин. Лекин бояд санъаткор кӯшиш кунад ки аз ҳамон ҳолате ки ҳаст бояд ба хубӣ барояд, ки агар ҳамо ба қавли настрени мегӯянд, настрени ки саронда ки аз маълум шавад, баъдан ҳамаи одамҳое ки дар ҷо нишастанд ҳама вайрон мешавад. Баъд мо ака санъаткоро дига кӯшиш мекунем ки гарчанде ки рӯҳияам баланд набошад, кӯшиш мекунем ки рӯҳияро дар тӯи мардҳо баланд бардорем. ҳаст ягон хел ҳамин хел ҳолат ки ҳозирам баъзан ба ёдатон мебиёяду хандатон меояд? Ба хандаам меояд, лекин дигар зиқ намешавам дар ягон ҳолат. Яъне ҳамон замон зиқ шуда будед? Бале. Ин чӣ ҳолат буд? Ки ҳолатҳо бисёранд. Намегӯед барои мухлисон донистанаш аҷиб аст. Ба ҳар ҳол барои ҳаминам шояд мухлисанд мехоҳанд бисёртар доранд дар бораи шумо, дар бораи ҳамин ҳолатҳое ки баъзан ака мухлисанд биё сурудома гӯш кунанд дар ин ҳолатҳо напурсанд ма дигар. хуб, майлаш давом медиҳем, аз он пайгир бошед моро. Ба фикри шумо марди ҳақиқӣ ки аст, Билол? Марди ҳақиқӣ марде аст ки мисол чӣ хеле аз кадом ҷиҳат ман бояд аз фаҳмиши худи шумо, аз шумо ҳамин саволро чӣ хел дарк мекунед, мефаҳмед? марди ҳақиқӣ ҳамин хел бояд бошад ки мисол падару модари худро хуб нигоҳ кунад, фикри ояндаи оилаи худро бикунад, яъне ки фикри танҳо худро, агар фикри худро кунӣ, ба фикри ман ки ин мардигарӣ нест. Барои аз қафои чӣ мегӯянд, аз қафои нафси худ бошӣ, ин мардӣ нест. Бояд фикри
гирди атроф будагии худро бисёртар кунӣ, ба фикрам ин мардӣ дар ин аз як ҷиҳат ҳисоб мехӯрад. Лекин ҷиҳатош бисёранд, мардигарию номардигарӣ. Агар дар ин маврид гап занем, ба фикрам ки барнома тамом мешаваду гап тамом намешавад. бале бина дар ҳақиқат Билолҷон дорад чеҳраи чӣ мегӯян дарунӣ ҳаст ки марди ҳақиқӣ аст, барое ки чеҳраи кушода дорад, рӯҳи болида дорад, ҳурмати иззати падару модарам медонад. Баъд чеҳрааш ҳама вақт кушодааш кинагир нест. Бача кинагир нест. Марди ҳақиқӣ бояд бекина бошад, бояд чеҳраи кушод дошта бошад. Озор надиҳад на падар на модар, дӯсти худо гапи зотӣ гап назанад. хай марди ҳамин қадар хуб аст ки бо оилаи худша бояд нағз бинад. Мисол Лекин дар ҳамин замона макҷон фикр мекунам ки марди ҳақиқӣ шидан бисёр душвор аст ки ҳама ҷиҳата аз хубии худ бо бисёртар аз чанд тарафо зарба мехӯрӣ. аз хубият истифода мебаранд. Бале, ин ҳам аз рӯи мардӣ аст ки ту ҳамин ҷиҳатҳоро фикр мекунӣ, зарба аз чанд тараф мехӯрӣ. Лекин бисёри одамҳо аз сабаб дигар чи аст, бисёри касо дигар чӣ фикр мекунанд, ҳам хеле ҳолатҳо дар зиндагӣ аллакай ма гузаштаам медонам. аллакай дар 24 соли умри худ. аслан медонед, бале мутаассифона ҳаст ҳолатҳое ки хуби инсонро ҳамчун заифи ӯ қабул мекунанд. дар асл бошад ин чиз баръакс устувории инсонияти инсонро ифода мекунад, одамро. бигзор бошад ва ба фикри шумо инсони гӯем оромтабиат ё ки шуморо зуд хашмгин кардан мумкин аст? Ростига ман худамро гуфта наметавонам. Бигзор ки зуд қаҳратон меояд ё ки не ки бачаи ба қаҳр нест, бачаи қавоқӣ нест, бачаи фақат болида аст. чӣ мегӯян зиқия нағз намебинад, баъд ҳама вақт сурудхония нағз мебинад, фақат ҳамаи хурсандия нағз мебинад. мефорад хонашон ҳама вақт рӯз бошад, тӯй бошад, дар тӯя баромад кунад. ҳама хеле кина, бачаи бекина. ягона нафаре ки дар тӯли таърихи он ки ман ин барномаро пеш мебарам макеташро худаш сохтааст. яъне Билол, шумо дар ҳама корам хел сахтгир нозукбин ҳастед? Бале. ё чӣ хел? ман кӯшиш мекунам ки ҳар як чизе ки мебарад мардумонро мебинам, кӯшиш мекунам ки аз чанд тараф аз назар гузаронам, таҳлил кунам, баъдан ки як чира гуфта мемонам, барое ки ман чунки ба ҳаромқати қадар сола кор кардем, якҷо гаштем, якҷо хӯ рафтем, хестем, якҷо ба ҳаромқати дар як хонаи падар модар, ҳамон характере ки ҳамон дошт дар ҳамин 70% дида мешавад. барое ки баъд Баҳромҷон ҳам хеле додари ма буд, не ки дар саҳна барои ман ака будак, фикри худша дошт. инам бача иам Билолҷонам ҳам хеле аст ки фикри худша дорам. ман бисёр чизоро мехоҳам ки ҳамин хел кунам, ҳамин хел равад. амакиҷон мега хабиё ина ихе кунем, ҳамун фикри худша дора. вақте ки ҳамин агар фикри худша инсон дошта бошад, мисол раи худша зудтар меёбад дар саҳна. ман медонам, иншолло насиб худо хоҳад, Билолҷон ҷои худша мегирад, ҷои равиши худша, ҷои дар саҳна ҷои худша меёбад. мо низ ба ин умед мекунем. ва ба фикри худи шумо кадом тарона бисёртар аз тарафи мардум хуш пазируфта шуд ва як ба шумо маҳбубият бахшида тавонист, яъне машҳур карда тавонист? ба фикри шумо кадом сурудатон буд? ҳамин суруде ки ман рости гап якум сароидам садои зинда суруди Фаранос буд ки тӯли 3-4 соли пеш буд майра бароварда будам. он вақтҳо 1 миллион тай миллион буд. он вақтҳо миллион 3-4 сол пеш кам сароянда 1 миллион мегирифтанд. ҳоло ҳама миллион просмотр дорад, лекин он вақтҳо дида намешуд дар бисёри сарояндаҳо миллионро. вақто миллион гирифта буд, баъдан ман дар раҳо мерафтам, яке ҳамин суруди ман дар бисёр ҳолатҳо шудагист. таксида яке баланд мешуд, мегуфтанд ки Шодрамон Баҳром Ғафури худо раҳматашон кунад, ин суруда бисёр хуб сароидам. ба ман мегуфтанд ки ин суруда ман сароидам. бисёр суруда будам. бо суруди охироне ки мо бо дӯсти азизам ва репсаро аст, Бастер мегӯянд, як суруд баровардем ки то дар 2 моҳ аллакай 4 миллион тамошобин пайдо кард.
ва кӯшиш карда истем ки ҳозир дар ҳафтаи охир иншоалло ки як проекти калон дорем, як клипи киноклип мегӯянд бо ҳамроҳи як ҳаҷминигор ғолиб. Як бале бисёр як саҳнаи хуб аст, аллакай ба навор карда истодем, гирифта истодаем. Иншоалло ки мебарояд як чизи хуб мешавад, ба ҳамагон маъқул мешавад, фикр мекунам. беҳтарин. Ба уман барои сабти як клип ба тарона дар ҳаҷми миёна чӣ қадар ба фикри шумо сарф мешавад маблағ? Биё ман нагӯм, яке нагам таъриф кардагам акҷои шумо бигӯ. яъне бисёр мешавад сарф? бисёр мешавад. бисёр Кам мешавад. кам не ки бисёр меравад. ноаён бисёр. Ноаён бисёр меравад. бале, бале. Бисёр сарф мешавад. Бисёр. Хай бо ҳастам бародарои дӯстое ки падарашона бо одами тенҷай дастгириш мекуна, намемонад ки байни марду номардам муҳтоҷ шава, мисол дастгири фарзандша мекуна. Бо мо дар бараш ҳастем. Бо бачаҳои Баҳромҷон ҳастанд, Эҳсонҷон, Анушҷон ҳастанд, мисол дастгирӣ мекунанд. Хай оила ки мо бисёр дар оила, рости гап, дар оилаи мо касе дарояд 7 амакӣ дорем, оно 7 амакӣ бо 7 фарзанди бародар бача доранд. Ҳамин оилаи мо агар туи маърака шавад, касе биёд мега ин қадар мардина дар ин хона чуне ки ҳама оилаи худ мона як ҷоем даростга. Хай дар дастгири ҳамдигар ҳастем. ана агар Билолай ҳама як маротибаи дастгирӣ кунанд 7 таронаи клип тайёрад. Михел Шанса гуфтан дар корада инҷо. 7 яъне ки продюсер маблағгузорам аз оилаи худи шумо аст, оилаи калоне ки доред. Бале, бале. беҳтарин. То имрӯз чанд суруд дар маҷмӯъ суруду тарона пешниҳодӣ шунаванда бинанда кардаед? Фикр мекунам як 6 та суруд. 6 тарона. 6 тарона. Чанд клип? 3 ё 4. 3 ёки 4. Таронаҳои аслан пешниҳод мекунед чӣ гуна аст? Бисёртар шумо таронаҳои оҳанги сус доштаро меписандед ёки баръакс тез? ҳамон суруде ки ба ман дар ба овози ман яъне ки мувофиқ бошад, ман ҳамон сурудро бисёртар мехоҳам ки сароям. ана акнун мо мехостем агар имкон бошад як тарона дар шакли зинда як 4 мисра месароидед, ҳамон суруди ёрам. ҳавои шаҳру борон, ҳоли ман парешон, мерам ба шаҳри ишқат, хазону зору ҳайрон, дил надорад ором, бо нигоҳи хаста, бо садои баста, муҳаббати ту ҷонон ба дилхона нишаста, ҳамаро шикаста. یارم یاره هستی دل آزاره، دل میکنی قلبی ماره میشکنی، منی بیماره بر تو گرفتاره، عشقی منی میدونی عشقی منی. зинда бошед, хаста набошед. Дар ҳақиқат навозиши гӯем оҳанг уман навозиши зинда тариқи асбоби мусиқӣ як эҳсоси дигар мебахшад. ҳис мешавад ки ҳама чиз дар шакли зинда аст. Ва мо низ шудем ки шумо имрӯз бо чӣ қадар асбобҳо бо тайёрии махсус омадед. Хаста набошед. Ба фикри шумо Билол он чист ки онро ба ивази маблағ шумо харида наметавонед? бисёр чиз аст дар зиндагӣ. Падару модар хештабор чизе ҳастанд ки инро ба пул харида намешавад. Боз ба фикр мекунам ки ҳамед аз ҳама Билолҷон бо ёштар аст, гапҳои дарад дар нуки забон меомадааст, мегӯяд солиҳо ҳамин фикра дорад. асос саломатӣ аст. бале, бале, бале. болои сар падару модар будан аст, дуои падару модар аст. ҳамин чизо аст ба фикри ман. Барои мард, барои ба пул инҳоро харида намешавад. худованд ҳама вақт мегӯянд саломатӣ додаман, умри даростия дигар ҳамаш дар ин рӯ. аввал ба тенҷиму оромӣ тенҷим, ҳамин тенҷим ки дар Тоҷикистон дорем барои мо 1 миллион аст. раҳмат бар ҷаноби олӣ, раҳмат барои ки чунин мамлакати обод дорем, озод дорем, шабу рӯз мегардем. мисол ҳар фикр накарда ҷои хоҳо меравем, мебиёем, туи тамошоҳо аст. ҳама инҳоро қадр кардан дар кор аст. инҳоро ба пул харида намешавад. саломат бошен ки шумо ин қадар
кудом радиои мисол як радиои фасон кардина моро таклиф карди ҳамаас чӣ мешавад ҳамин ҳамаас аз тенҷи амонии мо мешавад ки ҳамина ба миллион харида намешавад. бале бале. зинда бошед. Салом. дар ҳақиқат дуруст аз ҳама муҳим ин дар ҳаёт дар зиндагии худи инсон аст дигар ҳама чизҳо такроршаванда пайдо шаванда ба даст оварда шаванда. аз ин лиҳоз мо ба фикри шумо 100% розӣ ҳастем. хуб дар кӯдакӣ ҳаст як лаҳзаи хуше ки аз кӯдакӣ бисёртар шумо ба хотир меоред Билол, ягон лаҳзаи беҳтарини кӯдакиро то ҳозир дар ёдатон ҳаст кадом аст? як қиссаро нақл мекунам. рости гап ҳам дарднок буд дар хурдсолӣ, ҳам аз ёдам фаромӯш намешавад. баъд ба ҳамроҳи бародарам дар вақтҳои ид мешуд, баъд пистолет мегирифтем бозӣ мекардем доятон бошад. бале он вақт ҳама дар даст доштанд кӯдакон. ҳар як кас дошт. баъдам ман хона омадам, ҳамон рӯз пистолет харидам, ба ҳамроҳи акам гуфтам ман ама пистолет гирифтам, ман ама ту надорӣ. дар дасти вай рогатка буд. рогаткаи миллӣ. алиш кунем гуфтум не алиш намекунем. гуфт хаб ё бозӣ мекунем. гуфт бо ама вообще тир надошт. вай бозӣ мекунем гуфтем. баъдам вай дар пушти дарахт ман истодаму вай аз поён аз пушти хона ман калам мебардоштаму тақ мепарондам гӯёро. ӯ ҳама мара ҳамонҷа калаша буроварда ба рогатка сангдора чуд кардам. ҳамин буровардам тақ гуфтам ки рогаткаро сар додам пешоним зад. баъдам ду рӯз грех коф наша. ба сем рӯз пайш рафт. баъдан омад гуфт хандидем нақати рогатка бозӣ кунӣ пистолет бо ҳама тир надорад. тақ овоз дошт фақат. бале фақат овоз бо овоз рехта мекардам. баъдам аҷоиб. ҳаминҷа ҷои буд. бале он замон ҳамин гуна буд ва бозиҳо ҳам хуб буд. агар аҳамият дода бошед кӯдаконро дар кӯчаҳо пайдо кардан мумкин буд ки бозӣ мекарданд. вале имрӯз чӣ аст ба ҷои ҳамаи онро мутаассифона намедонам шояд хушбахтона ё бадбахтона телефонҳои мобилӣ гирифтанд. агар ба шумо ҳозир имкон медоданд, ҳамин хеле як имкон мебуд, Билол, кадом орзуи худро амалӣ мекардед? орзуи худро як имкони бузурге ки мегуфтанд ҳамин имкон, лекин як орзуятро амалӣ карда метавонӣ. фикр мекунам ки худоро шукр чӣ орзуи карда истодам, орзуям амалӣ гашта истодааст. лек мегӯям ки фақат ки ҳамин одами мурдаро зинда карда намешавад. агар ки ҳамин орзу мешуд, фикр мекунам ки мо ҳамин орзуро мекардем. лекин афсус ки ин чизо афсона аст, намешавад. бағайр аз ин дигар ягон чизе надорам. ҳама чи ба ман дастрас аст. фикр мекунам ҳама чи дорам. худоро шукр. чӣ орзуе карда истодам, худованд ба ман лоиқ дониста истодааст. охирон бор кай сахт хандидед ва сабабаш чӣ буд? дар ёдтон ҳаст? яъне сахт хандида будам, хела будам, хела хандида будам. рости гап ханда ман як табиати фақат ханда дорам. амин рӯз мара бигӯян гирия мумкин гириям дар ёдам набошад, ки хандам ҳар рӯз пайҳам аст. худоро шукр. беҳтарин. бигзор ки бошад лаҳзаҳои ҳаёт аз зиндагӣ пур аз шодию хурсандӣ. ва кадом намуди либосро бисёр истифода мебаред? ҳамин хел классикӣ ё варзишам истифода мебаред? бисёртар мехоҳам варзиши пӯшам, хеле спортивка камкам, хеле солиди бачаҳои. лекин падарам бисёртар ба ман мегӯянд ки классика пӯш. бисёртар кадом марака меравӣ, кастум бурӯк якам чизе ки дар он ҷо бояд ҳам хеле пӯшӣ. агар ба худам бошам мумкин ман беҷо спортивка омодагӣ будам. оли бале ин хел ҳам меоянд, лекин манам фикр мекунам ки ҳунарманд бояд як либоси намунаи ибрат дошта бошад. чунки байни ҷомеа, байни одамони бисёр вақте баромад мекунед, ҳама нафарон мехоҳанд ки ба шумо тақлид кунанд ва ин тақлид бигзор ки як тақлид ба ҷиҳати хуб бошад. дар ҳақиқат шумо тавсияи хеле дурусту хуб медиҳед. ин боиси шодист. хуб, бо се калима шахсияти шуморо ифода карда мешавад? масалан шахсияти худро ифода кунед, ҳамин се калима гӯед ки ҳамин Билол, яъне ки маънояш ифода мекунад. чӣ калимо аст? ишқ. ҳамеша ошиқ, яъне ба зиндагӣ.
عموما با ورزش هم مشغول میشوید؟ бале. کدام نمودی ورزش برای شما دوست داشته ترین است؟ дар хурдсолӣ 7 сола 8 сола будам, айне ки мактаб мерафтам, падарам маро ба гӯштини тарзи зудо монда буд. тӯли 3 сол дар ҷо зудо машқ мекардам. баъдан ҳамроҳии бародаронам ба писароям амакоям. баъдан баъд аз синфи 10-11 бо бокс машқ мекардем. ҳоло сариё барои саломатӣ камкам варзиш дар хона мекунем. ҳоло дигар варзиш намекунем. Коро бисёранд. ягон намуди бозӣ ҳаст ки масалан бозӣ мекунед ба ғайр аз варзиши машқи бадан? намедонам, шояд теннис, футбол ё футбол бачаҳо хати бисёр бозӣ мекунем. ҳоло ки корҳо бисёр шудаянд, успеҳ накарда истодем, лекин футбол бисёртар бо ҳамроҳии дӯстонам бегаҳои футбол бозӣ мекунем. футбол бозӣ мекунед? бале. ин ҳам хуб аст. хуб, дар маҷмӯъ инҷо боз як савол аст. мегӯянд ки номи худатонро аз тарафи чап барозхонед. медонед, ман дар кӯдакӣ бисёр ҳамин корро кардам. шумоам кардед? лолип. бале. аз чап ба рост чӣ мешавад? лолип. Харим ғолиб мешавад. Кил ғолиб. бигзор дар зиндагии ғолиб бошед ҳамеша. азизони дил, ёдовар мешавам, шумо метавонед пайваст шавед ба рақамҳои иртиботии студия 38300944 ва албатта ба саволи шумо Билол Ғафурӣ ҷавоб медиҳанд. пас аз таҳлили саволҳои шумо баъдан метавонам пешниҳод созам. айни замон мо хоҳиш мекардем аз ҳунарманд, бозам чун имрӯз дар меҳмонии мо ҳастед, бисёр ҳунармандоне ки меоянд ҳатман бояд бо садои зинда сароянд. барои шумо ҳам мушкил нест, фикр мекунам. як тарона бо садои зинда сароед. фикр мекунам ҳоло ду маротиба сароедед дар инҷо. як таронае ки оли на сароедед ба шакли зинда месароед? бале, як таронаи нав аст ки бо қалами устод Орзуи Исоев ва оҳанги Даврони Раҳмазод аст ки дар ҳолати омодагӣ қарор дорад. мо метавонем ки ба тарзи дида ба қадри имкон барои шумо пешниҳод кунем. марҳамат. خندر کمی ما شیرین نبود، وعده ای از یاد رفته این نبود. ما اسیرانی شبی بی‌تابیم، آن شبی که غصه اش پایان نبود. ما اسیرانی شبی بی‌تابیم، آن شبی که غصه اش پایان نبود. ای که صدها داغ بر نامم زدی، از برای دل شکستن آمدی. ای که در ظاهر خوبو اما بدی، بر خدا میسپارمت، بر خدا میسپارمت، بر خدا میسپارمت، بر خدا میسپارمت. خشمی برفو باتاست. سینه من خانه فریاد هاست. روزگارم خشمی برفو باتاست. در کتابی زندگانیم فقط یادها و یاد هاست. در کتابی زندگانیم فقط یاد
یادها و یاد هاست ای که صدها داغ در نامم زدی از برای دل شکستن آمدی ای که در ظاهر خوب و اما بدی بر خدا میسپارمت بر خدا میسپارمت بر خدا میسپارمت بر خدا میسپارمت. ташаккур бигзор садоятон доим ҳамин хел ҷур бошад ва инҷо дархост карданд як нафар шунаванда мегӯянд ҳамин таронаи шодравон аз баҳром ғафурӣ умри ман меравад бисёр мехостем имкон бошад ба шакли зинда каме сароед гуфта истоданд месароед бале ба ҷони дил чаро не марамад عمر من میرود و یاد تو هرگیز نرود از دل غم زده میری تو بیرون نشود گر بمیرم بی وفایی تو بر خاک بروم سوزش سینه کم از این دل موزون نشود عمر من میرود و یاد تو هرگیز نرود عمر من میرود و یاد تو هرگیز نرود. ташаккури зиёд ва дар ҳақиқат иҷроиши беҳтарин буд бигзор ки анамин хел доим садоятон пуриқтидор бошад шунаво форам бошад ва мо дар студия ногуфта намонад имрӯз мебинем фарзанди ҳунарманди маҳбуби тоҷик баҳром ғафурӣ эҳсон ғафурӣ мумкин аст шумо ҳам даъват кунем ба инҷо ва пурсем ки чӣ имрӯз шумо дар ин ҷода як нақш доред чӣ корҳо карда истодаед дар эҷодиёт ва биёед бо эҳсон ғафурӣ ҳам каме ҳамсӯҳбат шавем. эҳсон хушомадед ба студияи мо. саломат бошед. аввалон салому алейкум. саломи худро аввал ба шумо ва баъдан ба мухлисони шодравонам падарам ва билолҷон мерасонам. ман ки аз хурдӣ дар оилаи санъаткор ба дунё омадам ва таваллид шудам равиши зиндагии ман ки ман дигар равиш аст лек дар дил ки орзуи ҳамин мусиқиву муҳаббат аст меҳру муҳаббати мусиқӣ ки зиёд аст аз ҳамин сабаб бисёртар ба ин чизҳо ҳавас дорам. ҳавас доред дар равияи дигар яъне имрӯз шумо дар кадом соҳа худро мебинед ё ки кору фаъолият мекунед ё чӣ хел? ман бо хоси падарам ин орзуи падарам буд ки дар академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар он ҷо хонам. ман он ҷоро аз тӯли 3 сол хондам. баъде ки соли 2020 раҳмати падарам аз дунё ки рафтанд бо сабабҳои оилавӣ онро таҳсили шумо қатъ шуд? таҳсил муваққатан академически мегӯянд ба хуб гуфти русо танаффус гирифтед муваққатан? танаффус гирифтам баъдан мондаму ба шаҳри арабистон рафтам. дар он ҷо 8 моҳ кор ва фаъолият кардаму омадаму баъдан ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ ба ҳайси конвой кор ва фаъолият кардам ва аз меҳру муҳаббати зиёди ин соҳае ки аз хурдӣ орзу доштам ба ҳайси актёриву мусиқиву продюсерӣ аз ҳамин сабаб ҳоло бошад бо билолҷон ва анушҷон кор карда истодаем дар корҳояшон ёрӣ расонда истодаем. мақсад продюсерский системада бисёр калаш ҳузураи беҳтаринай ба худо бисёр сабур метиҳам. аҷоиб ҳама пул дасти эҳсон баме.
чун продюсер ин нафаре ки маблағгузорӣ мекунад уман аз ҳар ҷиҳат дастгирӣ мекунад. Барои чӣ аҷоиб шумо дар дили шумо ҳам сароидан ёки муҳаббат ба ҳофизӣ кардан набуд? не ман меҳрумовати ман ин аст ки бигзор ҳамин Билол ва Анушервон касе дигар ҳам бошад як гурӯҳе шавем ки барое ки равиши мактаби раҳмати падари ман ин равиш набуд дар Тоҷикистон. бале фарқкунанда равиш беҳад фарқкунанда буд ва ман мехоҳам ки ҳамин равиш бигзор мактаби худро дошта бошем. дар он мактаб намояндаи он мактаб Билол ва Анушервон бошанд ва касоне ки мехоҳанд мисол ҳамин равиша пайгирӣ кунанд давом диҳанд ба мактаб биёянд ва мисол кор кунанд. ҳозир як ба қабли офис кушода истодем ки идора кушода истодем ки калонаш эҳсон аст. инҷо бо ҳайси номаш беги компани ҳаст ки дар онҷо мисол касоне ки ҳамин равия қати мехоҳанд ки мисол бисёр ҳастанд аз ҳар ҷо мебинем ба копия мекунанд ба овози раҳматӣ мехонанд метавонанд ки биёянд ҳамонҷо мактаби калон аст дурусттар омӯзанд ба дурусттар омӯзанд ва дар ютуб саҳифаи худро дорем аллакай бо гурӯҳи Баҳром Ғофурӣ дар онҷо идора мекунад эҳсон идора мекунад дар онҷо. яъне мактаб он мактабро ки меомӯзонад ба он нафароне ки мебиёянд ба ҳамин шумо ба ҳамкорӣ кардан? Анварам ҳаст, Амакҷони Анвар ба ҳайси мусиқӣ, боз Амакҷони Музаффарам ки ҳастанд ки падари Билолҷон ҳастанд ва ҳарчанде ки соҳибкор бошанд аввал мактаби режиссёрӣ тамом кардаанд ва ин нафарое ҳастанд ки ҳамин чизҳоро мақсад ёрӣ мерасонанд ва дастгирӣ мекунанд. ба эҳсон сару формашон асоз мекунад, эҳсон ба клипошон мекунад. хеле ту бояд стили падари ман хонди, ту бояд хеле накунӣ. бисёр касорат мисол ту бояд хеле форма накунӣ, ту копия кардасти, ту бояд хеле накунӣ. бисёр касора мо рафтага эҳсон гуфтага ки ам хикардан дар кор нест. тақлиди 100% не ақалан бояд тақлид намкунӣ, аллакай сирха ба савз пӯшидан дар кор нест. Савза ба стилист. бале ҳама тарафа аҳамият метиҳад. оҳо баъд як чиз дигар, бисёри инсон сурда гӯш мекунад. дар ҳамин замона бисёри инсон шудааст ки сухана кам аҳамият метиҳанд. дар ҳамин замона замонаи пеш бисёртар сухана аҳамият метиҳанд, матна бисёр аҳамият медиҳанд. ҳоло ҷавонон бисёртар матна аҳамият намедиҳанд. сабаб дар чист Билол? ман сабабаш рости гап намедонам, лекин ин чиза бисёр мушоҳида мекунам. содара бисёр қабул мекунам. аз мазмун хориро мехоҳад. бисёртар ҳама мардум намедонам аз кадом ҷиҳат боша бисёртар сурдои сударо нағзонӣ гапои суханои суда кардан, лекин асос бисёртар бисёри одамо дар ҷумҳурии мо Тоҷикистон бисёр аст ки ба калонсола ёки ёш фарқ надорад, бисёр пурмазмуна нағз мебинанд, мисол чизои сударо нағз намебинанд, ба худшон қабул намекунанд ҳамин чизора. яъне мағзи сухан бояд бошад. бале чӣ гуфтанем мақсад дигар ки ҳамин поколени мегӯянд, ҳамин насли нав, ҳамин насле ки мо ҳастем кам аҳамият метиҳанд. эҳсон бошад ҳамин сурудҳое ки бисёртар пурмазмун аст ки ба як бор гӯш кардан мазмуниро намефаҳмӣ. шахсан ман гарчанде ки ман суханро бисёр аҳамият метиҳанд, ин ҳамон лаҳза ба ман мешинем, ба ман таҳлил мекунад, ман мегӯям хеле бо байни баҳс мешавад, мегӯям не хеле бо ҳамин матнда бисёр мо аҳамият метиҳем, бисёртар аҳамият метиҳем. эҳсонам ҳамин чиза сахт мисол ба худаш тез дарк мекунам чизо. анакун эҳсон, шумо дар ҳақиқат вазорати академия хондаги ҳастед ёки санъати мусиқӣ ки ин қадар фаҳмиш хуб доред? аз хурдӣ ки ҳамроҳи падарам дар ҷое ки бо рафиқонаш мешишт, санъаткоро мешистанд, ман ҳамон ҷо будам. куҷое мерафтам, ман қатишон мерафтам ҳамроҳи Амакҷони Анвар. ҳама чизҳои хуба гӯшатон ба мегирифтед? сафар мекардан, ман ҳам мерафтам, ҳамроҳаш мерафтам. стили кори ӯ уже ба ман як нишона мондааст. беҳтарин. хуб, чӣ нақшаҳо ҳаст, чӣ барои ояндаи наздик, барои эҷоди таронаҳо чӣ мегӯяд? уман продюсер ки худи гӯем эҳсон бошад
хароҷот бисёр будагист барои клипҳо. Чӣ мегӯед? Эҳсон, Билол, суруд бисёр шавад, клипа камтар кунед, пул намерасад. экономика не. Хуб, занг аст, биёед як бор қабул мекунем ва мешунавем. Алло, ассалому алайкум, рӯз бахайр. Номи шумо? Марзия, ҳамин тавр? бале, Марзия, гӯш мекунем. Чӣ савол доред ба меҳмони мо? Маромад. ба меҳмони шумо кай Билолҷон савол дорем ки ҳами соҳиби фарзанд шидагишон ҳамин гап рост бошад? Аҳа, саволатон ҳамин тамом? бале. саломат бошед. Хуб, Марзия бисёр мехоҳад, намедонад чӣ бошад. Донад ки шумо соҳиби фарзанд шудед ё ки не? Ба фикри ман фикр мекунам ки бисёр одамо намедонанд аллакай нав туи ман як моҳ мешавад, як 8 моҳ дига тоқат гирем. Дар ин вақти кӯтоҳ намешавад албатта. бо хости худованди карим 8 моҳ пас иншоалло ки хоҳарак ба занг мезанем, мегӯем ки шудааст. Хай Ана хабари хуш. Зинда бошед. Бигзор бошад агар хабари хушоне ки бошад. Хулас ки дар клип ба навор гирифтан ман мехоҳам ки ҳамин лаҳза фикри ҳар сеи шуморо дар алоҳидагӣ фаҳмам, чунки барои чӣ намедонам ба бисёриҳо муд шудааст ки дар хориҷи кишвар мегиранд клипҳоро. Вақте ки ман як чизи оддитарин аз Хуҷанд, махсусан фасли тобистон, аз Душанбе ба Хуҷанд меравам, як бор ҳамон роҳа эътибор диҳед, ҳамон пейзаж, ҳамон намуде ки мо мебинем чӣ қадар зебо ҳастанд, табиат, кӯҳҳое ки ҳарранга ҳастанд, як табиати нотакрор. Фикри шумо чӣ гуна аст? хуб аст вақти клип дар дохили Тоҷикистон ба навор мегирем ё ки берун аз он? Чӣ бартарият дорад, чӣ хубӣ ё ки чӣ бадӣ дорад? Маромад. як чӣ гуфтаниам ки як вақт ба ҳавонҷон қатӣ будем, як ҷо мегаштем, бисёр дӯсто бародаро бисёр барома афғону Эрон бисёр гӯш мекарданд. Аз тарафи Амрико, тарафи Германия, тарафи афғоно бисёр буданд, гӯш мекарданд. Бисёр дар Дубай зиндагӣ мекардам ва бисёриё мо табиати бисёр зебо дорем. Тоҷикистон ягон ҷое надорад ки мисол як ҷо ҳама тарафа аз ҷиҳати клип кардан барои мо 100% басӣ мекунад. Не ки дӯстое ки ҳастанд ки мисол мехоҳанд ки дар Дубай ҳастанд ва ё спонсорӣ мекунанд, маблағгузорӣ мекунанд. Мисол чанд дафъа бисёр вақт Баҳромҷонро даъват мекарданд. Мисол дар Дубай кардагӣ аст, дар Москва кардагӣ аст, дар Амрико кардагӣ аст. Аку ин ҷиҳат маъно надорад ки дар Тоҷикистон бисёр аку ҳозир мисол Билолҷонро бинед, чунки ёш аст дар ҳамин Тоҷикистон, бисёр аст дӯсто рафиқа аст, бисёр падараш бисёртар мегӯяд дар ҳамин Тоҷикистон. Куҷое ҳаст дар ҳамин Тоҷикистон мисол мо клип мекунанд, месозанд барои ҳамо ҷиҳати Тоҷикистон. Зинда бошед. Як занг аст, баъдан ба саволи ман ҷавоб медид. Хуб, салом, номи шумо? номи мо Азиза аз шаҳри Душанбе. Азиза, маромад, саволи шумо. ба асаи Билол Ғафурӣ савол дорем. Маромад. ҳамин овозаҳо баромад ки ба пай дели аз хонадоршон ҳамин гапҳо рост бошад? Аҳа, ба саволи шумо мебинем чӣ гуна ҷавоб медиҳанд. Ташаккур барои савол. Рости гап, ин ҷиҳати кор барои ман як саҳифаи пӯшидаву ношинос аст. Хуб, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ҳамин савол аст. Билол, ҷавоби шумо? Рости гап камтар овозш канда буд, нафаҳмидам рости гап чӣ гуфт. Ба фикр мекунам ки санъаткор вақте ки санъаткор шуд бояд ба ҳама чизҳо тайёр бояд бошӣ. Ин чизҳо ба ман он қадар гапҳое ки мисол аз ҳар ҷиҳат мебароянд он қадар муҳим нестанд. Санъаткор ки агар ин чизҳоро фикр кунад, сериёз мегӯянд қабул кунад, ҷиддӣ қабул кунад, фикр мекунам ки қафо меравед, ба қафо мезанӣ. Ман фикр мекунам ин чизҳо якумаш асос надорад, баъдан аз қафои ин чизҳо ҳам нестам. Рости гап. Зинда бошед. Ва боз як занги дигар аст. Мешунавем. Ассалому алайкум, рӯз бахайр. Номи шумо? рӯз бахайр апаҷон. Билоли Баҳроме. гӯш мекунем. Чӣ савол доред? савол дорам ки акай сурати умиман меравад дар хонапаҷон. Саломат бошед брат. Саломат бошед. Гуфтанд ки чӣ? Суруди ҳамон сурудро шумо сароидед, фикр мекунам. Бале, сароидем.
сароидем. Азизон тамошо мекунед пас аз як вақти муайян дар саҳифаи ютюби умуман шумо гуфтед ки ба ҳар чиз ман аҳамият намедиҳам, ба назар намегирам. Ин хуб аст, лекин чӣ фикр доред ба андешаи ман аз чӣ бошад ки баъзан худи ҳунармандон ин гуна шӯру ғавғо, мағалҳо, чизҳои зиёдатӣ аст ки махсус худашон барпо мекунанд то ки дар маркази назари мардум бошанд, дар диққати мардумро ба худ кашанд. ва ба фикри шумо ин рафтор дуруст аст ё чӣ гуна? рости гап ман чизе ки ба сари ман омадааст, ман ягон хел ба худам насохтам ва дар куҷое ки ба ман савол мешавад, ин савол фикр мекунам ки 90% бар оилавӣ аст, бас мисол ба ман тааллуқ дорад, зиндагии шахсии ман тааллуқ дорад ва ман кӯшиш мекунам ки ба ин саволҳо ба он кас посух надиҳам, барои ки ин зиндагии шахсии ман аст. гарчанде ки ман зиндагӣ мекунам, мардум мисол дар кор бошад, ман сурдҳоямро пурсем, мисол чиза дар кор аст, ба шумо ман ба овозам ҷавоб медиҳам, ба садоям. Лек зиндагии шахсии ман аст, ин баъзе одамо савол медиҳанд, ман ба онҳо ҷавоб намедиҳам. Як марзи дастнорас бояд бошад ин. Хуб, ба ҳар ҳол ана акнун фикри мутахассис, яъне нафаре ки дастгирӣ мекунад шуморо дар ба наворгирии клип, умуман либос, матн, аз ҳама ҷиҳат нозукбинона. Ба ҳар ҳол эҳсон, шумо чӣ фикр мекунед? Ҳамин клип Тоҷикистон ба бошад нағзми ё Амрико ба бошад нағзми? ҳамин Тоҷикистон бошад хуб аст, барои ки 5 солаи охир камтар сарф мешавад, камтар сарф мешавад, вале хуб 5 солаи охир Тоҷикистони худамонам назар ба дигар давлатҳорам хушрӯтар, зеботар шуда истодааст. ҷойҳое ки мо дорем, таърихие ки мо дорем, дигар давлатҳо надоранд. бале мо метавонем ҳамун чизҳои таърихии худамонро, таърихи клип, таърихи кино мо бояд нишон диҳем, маърифӣ кунем ба дигарон. барои он ки таърихе ки мо дорем бисёри давлатҳо надоранд. бале, дар ҳақиқат форсзабонҳо, мардуми тоҷик зиёда таърихи зиёда аст, беш аз 5000 сола дорад. Дар ҳақиқат ки бисёр халқи ҳатто агар ба худ таърих созанд, мо дар ҳақиқат таърихи тамаддуни, фарҳанги, маданияти бисёр қадима дорем ва ман мебинам бисёр фикрҳои созанда дорад. Эҳсон, беҳтарин мо бояд ҳар чизе ки имрӯз мо дорем бояд ба мардуми ҷаҳонӣ чӣ кунем, маърифӣ намоем. дуруст қайд кардед. бале ин семияи мо фикр мекунам ки ҳамаи мо ҳам хел тарбия ёфтаем, ҳамаи мо дар оилаи мо чӣ мард бош чизиянд ҳама категорияи мисол мо виши образованӣ тамом кардагием, чӣ мард чизанд, соҳиби маълумоти олӣ, интеллигент ҳастанд, ҳамаш доктор, милитсия кор мекунанд, муаллима ҳастанд. мисол барои ки чунки мо падари мо бобои мо муаллим буданд, муаллими забон адабиёт, шахси зиёӣ, бобомон, баъд падармо хай соҳаи савдо кор мекард, лекин мо санъат ба тарафи модаримон бошад санъаткор буданд. аҷоиб буд. модари тағомон суруд тарафи модарӣ зур баромада, на ба ҳар ҳол. лекин тамоми кас хоҳ хоҳарон, хоҳ апамон, хоҳ оилаомон ҳамаш виши образованӣ тамом кардагӣ доранд, дипломи олӣ доранд, юрист тамом кардагианд, мисол университет тамом кардагианд, ҳамашон бози кор мекунанд, духтур кор мекунанд, муаллима кор мекунанд, милитсия кор мекунанд, судия кор мекунанд, мисол ба бародари хуб аст тамошобино, пешакӣ аллакай шумо фаҳмидед, бояд эҳтиёткор бошед дар муносибат бо ҳунармандон. Агар ба тӯй рафтанду маблағ сари вақт пардохт нашуд, фаҳмед ки дар он ҷо ҳам як корманд аст дар мақом. офисерам ки Самиҷон ба ҳайси вазорати адлия кор мекунад, акаи худам дар суди шумо масъул, аммо чашнараса дар ҳама соҳа мо ҳастем. беҳтарин, бигзор чунин бошад. ва ба ҳар ҳол Билол, шумо ба саволи мо ҷавоб надодед, яъне ки дар орзуи шумо дар куҷо клип гирифтан аст? дар кадом кишвар? намедунам, шояд манам рости гап ба фикри ҳамё розӣ ҳастам, кӯшиш мекунам ки дигар чӣ илоҷ доред? охир инҳо сарпарастӣ мекунанд маҷбур? не сарпарастӣ мекунанд, лек дар ин ҷо боз ақидаҳои ҳамдигарро мо гӯш мекунем ва бисёртар мехоҳам дар Тоҷикистон баъдан боз мехоҳам ки ҳамин санъат мегӯям ки сарҳад надорад. Боз тоҷиконе ҳастанд ки берун аз Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд
мисол ёру рафиқо ҳастанд даъват мекунанд гуфтаем акиҷон ки мегӯянд биёед дар инҷо мо дастгирӣ мекунем клипҳо дар дигар давлатҳо ва мо кӯшиш мекунем ки дар тоҷикистон бошад ҷойҳои таърихиро пешниҳод кунем ба мардум тариқи клип ва дар дигар давлатҳо барои тоҷикони рӯи дунё барои мухлисон барои мегӯям ки санъат сарҳад надорад. зинда бошед ва умуман метавонед ин нахустин маротиба аст ба фикрам мо бо ҳунарманд расу 1 соат агар барнома пешниҳод созем бо шумо 1 соату 15 дақиқа инам гуфти шумо ки оилаи мо ба пеш мо дар ҳама ҷо гуфтед ку пеш саф аввалин ман айни замон мехоҳам ки дар алоҳидагӣ фикру андешаҳои ҳамаи шуморо ба кори эҷодии оянда нақшҳои шуморо бифаҳмам. Хуб эҳсон нақшҳои шумо барои таронаҳо клипҳои нав ояндаи наздик бо Билол бо Ануша Ермони Баҳром чӣ гуна нақшҳо доред шумо махсусан? иншоалло аввал маблағгузора фикрашона фаҳмем муҳим аст. не мо маблағгузор нест ба ҳар ҳол хуб баъди эҷан буромадан шур баъди ҷава хуб нақшаҳо бисёр ҳастанд ва наздикина Ануша Ермонам як сурати падар карда истоданд ки онро сабти клип карда истоданд. интизор мешавем. Билолакам ки суруди рақсӣ доранд боз ин як суруде ки таърихи зинда хонд онро ҳам бояд дар нақша ҳаст клип кунем. нақшаҳо бисёр ҳастанд худо қуввати аст. зинда бошед зинда бошед. Анвар чӣ гуфтанӣ ҳастед? гуфтаниам ки ба Билолҷон ба Ануша Ермонҷон ки рӯҳи болида барои модарҷонам рӯҳаш шод кардагиан мисол падармон гузаштанд ки модарҷонмон ҳоле дар мисол дар қайди ҳаёт ҳастанд дуо метиҳем мо мисли мисол амакишон дуошон метиҳем ки мисол пеши коршон кушода бошанд умршон дароз бошанд мактаби Баҳромҷонам мисол давом диҳанд пеш баранд бурдбориҳо хоҳонам ба Билолҷон Ануша Ермонҷон ҳамеша дар барашон бошед мо ҳаминро орзу мекунем раҳнамо бошед. шумо низ Билол чӣ нақшаҳо доред чӣ гуфтаниед ба мухлисони худ ба тамошобиноне ки дар саҳифаи ютуби низ моро пайгирӣ мекунанд? тӯли 1 моҳ мешавад пас аз туям рости гап ман шабу рӯз дар пайи як клипи ҷадид ҳастам мегӯям ки интизор бошед фикр мекунам як чизи беҳад хуб мебарад ки ба ҳамаи шумо писанд ҳам даруни ӯ ҳам шӯхӣ аст ҳам бозӣ аст ҳам сериёзӣ аст бо клип интизор бошед иншоалло ки як чизи хуб пешниҳод мешавад ки ҳамагон ба фикрам чизи хуб қабул мекунам ба зинда бошед мо ҳам интизорем ва умедворем ки як чизи ғайриоддӣ барои мухлисон пешниҳод мекунед. Ман ин лаҳза ба ҳамаи шуморо бори дигар барои вақт ҷудо кардан бо ин қадар тайёрӣ бо ин қадар асбобҳои мусиқӣ омадед ба студияи радиои Ҳамсадо аз номи худам аз номи ҳайати эҷодии радио изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам. ба шумо пеш аз ҳама сиҳати комил дар хона хушбахтӣ ва дар корҳои эҷодӣ муваффақият ва албатта эҷоди таронаҳои нав ба навро таманно дорам. хуш омадед. раҳмати калон ба шумо ташаккур. зинда бошед. барои шумо барои чеҳраи кушодатон барои чеҳраи болидаи хе меҳмондӯст доред қадар суханои не гуфтан қа саволҳои беҳтарин додан барои шумо миннатдорем аст. зинда бошед хуш омадед ташаккури зиёд. азизони дил ана минҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. ба ҳамаи шумо хонаи обод рӯзгори шод хотири ҷамъ таманно дорем. ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. хайр. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.